Салом апаҳо, салом хоҳаро, салом ба ҳамаи подписчикҳо. Апаҳои хушрӯ, хоҳарои хушрӯ, имрӯз ман ба шумо се намуди остинро нишон медиҳам. Яке остини разрездор, дигараш остини болош ҷинҷак резиндор ва сеюмаш манжетдор. Остини мо манам остина ду қадаҳ мегирем, кушодиш чанде ки шумо дар корай мегирем. Анаму тарафе ки дарз мебиям, уҷора дарз намекунем, уҷора ҷои разрез мемонем. Метавонем разреза поён чоркунҷа, метавонем нимкула. Анаи таги каш бе дарз мебияд. Як дарз фақат дамо байн. Разреза таби дили хитонқатӣ чанқа мехоҳем, мақсад разрезша калон мондан гирен. Баъде ки разреза мондем, лавои разреза обработка мекунем, ранги хеле ки бариктара разрезоша обработка мекунем. Анам хел айдарин медузем. Лави остиншам медузем, ҳамаша тайёр мекунем, баъд остин мебарем. И остина меша духтаракҳо, даже мана остин ҳози ман я пора нишон медагим, разрезаш дамо байни даста. Шумо метавонед камтар бари даста биёрен. ҳози аста яко духтаро даста дароз гирен, калта гирен, мақсад калта нево ай оринҷ поён метавонед остини дарозам гиренша. Остини кушодак мебиёяд. Просто рост такш пора мекунем да. Ами кушодии таги каша чанде гирифтен, ҳамо анамхел то поёна ростак мебиёяд. баъде ки ҳамаро духта тайёр кардем, анамхел аз тарафи дарун остинтона мекашен, пора мекунен. ҷои бедарз таги каш мебиёяд. Анаи ҷои дарздора аҳамиятент мобайни остин омад. Мешакид аммо ҷое ки ҳозир дарз мондагӣ нестем ку, ҷоям метавонен дарздор кунед. Агар сарфам нарафтен, дарздорам кунеша ҳеҷ кор намекунад. Мобайнша анахел меёвем расечка. Анамҷа где-то 12 сантиметр мемонем, ҷинҷак медавонем. ду қатор ҷинҷак байнша меёвем. Байнш аймо аллакай тайёрай, барое ки ҷада дарзай мефаҳмем ки ҳамҷа байнай. То ҷое ки расечка мондем, то ҳамҷара строчка медавонем, ду қатор. дим қаторшам ҷинҷак кардаамша тайёр мекунем. ҳозир ман шумода мақсад нишон метиҳам. И заказ неста, ҳамхел дар як матои бекора дар шумо нишон додистам. Ҷинҷак карда нишон метиҳам ки чӣ хел остин меиста баъди духтан. ҷинҷака риштара айстини дирн мекашем. Ҳама вақт фаромӯш накунем. ай тарафи дасти рост будагитон, тарафи дасти рост қапидагӣ, анамо тарафи риштара ҷинҷак мекашем. Остин кушодак омад. Разрезша метавонед то боло кунед, лаб бошда метавонед нигина монед, муҳра монед, мисол чӣ хела гулу кориш кунед. Анахел поёнш кушодаки хушрӯ мебиёяд. метавонед разрезоша то болора бимонед. Остина дарозтарам кунед мешавад. И разрезшам дар барам мешавад биёяд. Дим остини мо остини айболош ҷинҷакдор. Остина дарозиша мегирен, аз боло 12 сантиметр мемонен, баъд остина мекашен. Ман кашидагим, анаи остина мекашен. баъд 12 сантиметр, анами ҷои сантиметр 12 сантиметр болоша бо ҷинҷак, барои ҷинҷак бо остина дарозтар мекунем. нохати якумша дар дарун анау остин асос, ана хела остин. И 12 сантиметр барои остин калта наёяд, шумо ана мехикунед 12 сантиметр монден, баъд 63 мегирен ё ки 65 мегирен дарози остина, баъд тоғриша гирен. Байна утюкада меёвену ай ҳами нуги остини ки дар дирун кашидагиен, ай ҳавай 3 сантиметр поён расечка мемонен. Барои бидонем ки ай мобайн то анамҷора резин бояд бидавонем. Резина то ҳамҷора кашида чен мекунем чанқай, най мами қак шид.
мекашем то поёна туғри мешавад. мана бинед чӣ қадар дарӯзак омад. Агар ки дублерин клейш боша айдарин клей мекунед зуд мешавад. Аму части болое ки тора аз расечка монде ҷинҷака хушрӯ меқапад. Флизелин не клейши дублерин вай ранги материали клей мешидагия хушрӯа. Ана баъд ҷинҷак хеле хушрӯ места. Хай сборкара ҷинҷака резинкара медавонем. Байни анамо хати ки утикадагия байнда медавонем. Закрепкотонро фаромӯш накунед духтаро. бисёрш мегӯяд ки остина духтум байни остин боло рафт. Байни остин боло рафт и асос ҳами хел киртае ки болора ки ҷинҷакдор кардӣ гирди остин уже то поёна тангак мебия, часпида мебия. Остин поёнаш танг мебия, боло фонари хеле кушод места. Тангш кунед, кашидани даст маълум намешавад ки ҷояш сини болое рафтестай. Агар болоерам рава ва ҳеҷ кор намекунад дар даст уқам намоён нестай. Ду қатор ҷинҷак медавонем. Шамо ҷинҷак давонда шумо да нишон медиҳед ки баъди ҷинҷака даводан чӣ хел мебиёяд. Агар ки ҳами остина духта натонен, аввал дар материали мисол заказотон надӯзен, ягон материали кӯҳнада гирен, як бор пробовать кунен духтарако, барои хато нашава. Як бор ду бор хато мешавад, зато аллакай мефаҳмед шумо ки мақсад дар ҳамҷа хато кардам, дафъи дигарам хеле хатогӣ накунам. Яке якбора дар материал дар заказтон мебирен, яке хато кишид, маҷбурем ки бозори корон бо хариданӣ бирем. Барои ин қадр ягон материалҳои бекора кунед. Ҳаст яку паплиное ки пеш духтагиен ози мондагия намепӯшен. Ай ҳаваёда сар кунед, какет кадузира ё кинем хеле ягончи духтана дар ҳаваё пробовать кунед. Ана духтарако ҷинҷак омад, метавонед дар даруни ҷинҷак нигина пур кунед. Ман ҳаминҷае ки шумо банша мегӯем болоистаги и вақте ки дар даст часпида истан маълум нест. Метавонед ай сини дарун бо тангтаракш кунед. Ҳамдарза. Банди даст часпида иста, хушрӯ места, боло фонарик места, поён часпида. Бана дуюм остини мо ҳам тайёр шуд. ҳозир сеюм намуди остина нишон медиҳем. Ана духтаро остини мо просто материалҳо майда будан. Метавонед остинои дароз дар материали нолозима шумода нишон додистам. Боло камакак тангтаракаю, поёна бинед кушодтара 10 сантиметр монда мобайн анамхе секунҷа биридам. Остина кашида анамхе мебирем остинам. Аҳамият додем чӣ хеле шид. Ана дута тасмача ҳозир тайёр мекунем. Тасмачаи ман 16 сантиметра, гирди дастонро чен кунем чанда. 16 сантиметрие ай ман. Дута кушодиш 4 сантиметри. Дута тайёр кардем. Анаки ёра мечаспонем. Ҳар дирам ай тарафи ман дарзош ки сини поён кушода, манам хел монда секунҷа мечаспонем. Ай ҳар ду тарафш барои наҷма. ҷои нодаркориша бирем аснаровка кунем ки халал нарасона дар вақти духтан. мобайни остина ки ёфтем анамихел ҷинҷак медавонем. Як қатор ҷинҷак медавонем. Ду қатор неста. Як қатор ҷинҷак давонда дар манжети росткадагитон мечаспонем. ҷинҷака олям лавтар медухтем мешид. Агар ки манжетон ғалзтар боша ҳеҷ кор намекунам. Ман зборкам камтар чиқиртар даромад. Амхе бомонда ай болои хати давондагитон медӯзен. Стараться кунед ки ҷинҷакотон хеле складка набиёяд. Мобайне ки расечка мондед туғри секунҷагида бояд биёяд. Вақте ки дар нӯкш растен товтен анамхел.
дуюм қаторша дуюм тарафша рост кунем. И биёяд остин хушрӯ меиста кушодар мебехе фонарик да вот пеш медухтем хеле фонарик мегуфтанд хел даврае ки пеш буданд дузанду урусҳо бисёртар буданд фонарик мегуфтанд ира манжетдор. ана бинед чӣ хел остин кушодаки хушрӯ омад манжеташ болоӣ. Баъд ранги ҳарвақтина остинтона барша медузен аверлок мезанед ду қатор ҷинҷак давонда остинотонро мечаспонед духтаракҳои хушрӯ. бо ягон савол бошад духтаро нависед дар комментария ба қадри имкон ҷавоб мегардонам. насиб карда бошад ин дафъа дар манекен ё ин ки ягон манекени зинда ёфтам модели зинда ёфтам меркагирия нишон медиҳем прямоям тоҷикишам. ана остина бинед духтаро чӣ хел хушрӯ омад.